салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. ҳама каса хуш омадем ба канали Career TGK. ногуфта намонад ки дар канали мо ба ғайр аз пухту пазу влогҳо боз маълумотҳо дар бораи карьер низ мешавад. аллакай дар канали мо чӣ хел ба карьер омадан, бо кадом роҳҳо ба карьер омадан ва фактҳо дар бораи карьер, умуман якчанд маълумотҳои мухтасар дар бораи карьер дода шудааст. метавонед ки дар омада ба канал обуна шуда тамошо кунед. ва худи ҳозир бошад, ман мехоҳам ки дар бораи кор дар карьер ҳамроҳи шумо каме суҳбат кунам, яъне ойлики миёна чӣ қадар аст, реҷаи корӣ чанд аст, боз чӣ гуна корро умуман барои хориҷиён ҳаст. ман мехоҳам оиди ҳамин чиз каме ҳамроҳи шумо суҳбат карда шинос кунам. нафароне ки мехоҳанд ба карьери ҷанубӣ биёянду кору фаъолияташонро дар ин ҷо идома диҳанд, ҳатман ман тавсия медиҳам ба онҳо ки видеои моро тамошо кунед, зеро пеш аз ба як давлате рафтан бояд аз якчанд чиз, аз якчанд услуб бояд бохабар бошӣ ки вақте ба он давлат рафтӣ барои ту қин нашавад. барои ҳамин ман ба шумо оҳиста-оҳиста аз ҳамин якчанд чизро ба шумо мефаҳмонам. яъне аллакай мо дар бораи визаву тарзи омадан гап задагем ва ҳозир боша дар бораи кор маълумот медиҳам. чӣ хеле ки дар видеои пешина қайд кардагӣ будам, Кореяи ҷанубӣ яке аз давлатҳои тараққикардаи ҷаҳон ба ҳисоб рафта, аз ҳама ҷиҳат давлати пешрафта ва давлати комилан бехавфу хатар аст ки дар ин ҷо зиндагӣ дар сатҳи олӣ қарор дорад ва агар худи одам кӯшиш кунад, метавонад ки корҳои нағз ёфта маблағи хуб ба даст орад. савол ба миён меояд ки дар Кореяи ҷанубӣ чӣ гуна корҳо ҳаст барои хориҷиҳо, хусусан давлатҳои СНГ. албатта корҳои гуногун ҳаст, кор дар завод, кор дар саҳро, дар тарабхонаҳо, кор дар почта, дар стройка, умуман гӯем корҳо зиёд ҳастанд. ва боз агар донандаи хуби забони кореягӣ бошед, метавонед ки корҳои хубтар ёбед. ин корҳое ки ҳозир ман номбар кардам, ба гуфти худамон корҳои сиёҳ барои он шахсоне ки танҳо барои кор омада аз рӯи ихтисоси худ кор намекунанд. қисми каме аз мардум пас аз хатми донишгоҳ аз рӯи ихтисоси худ ба кор медароянд, яъне хориҷиҳо. дар Корея баъди хатми донишгоҳ ба кор даромадан аз рӯи ихтисос бисёр мушкил аст. барои он ки дар ин ҷо конкуренсия барои ба кор даромадан беҳад сахт аст ва давлати Корея пеш аз ҳама мехоҳад ки шаҳрвандои худро ба ҷои кор таъмин намояд. агар шумо хоҳед ки пас аз хатми донишгоҳ аз рӯи ихтисос ба кор дароед, бояд ки мутахассиси хуб ё ин ки донандаи якчанд забонҳои хориҷӣ бошед. барои аз рӯи ихтисос кор даромадан бояд ки дар яке аз донишгоҳҳои Корея таҳсили 4 сола бакалавр ё ин ки 2 сола магистра карда бошед. баъдан шумо метавонед ки баъди хатми донишгоҳ аз рӯи ихтисос, яъне аз рӯи ҳамон чизе ки шумо хондаген, аз рӯи ҳавай кор ва фаъолиятатонро идома диҳед. ин буд каме маълумот оиди кор аз рӯи ихтисос. акнун мегузарем маълумот дар бораи корҳои ғайриихтисосӣ, яъне ба гуфти худамон корҳои сиёҳ. аз сабабе ки қувваи корӣ дар Корея кам аст, аз ҳамин сабаб Кореяи ҷанубӣ аз дигар давлатҳо коргаронро даъват мекунад. ин давлатҳо Узбекистон, Ветнам, Шри-Ланка, Монголия ва ғайраҳо мебошанд. аз ин давлатҳо коргаронро асосан барои корҳои заводу фабрикаҳо мебиёранд. бо Тоҷикистон бошад робитаи корӣ надорад Корея, чӣ хеле ки ман гуфта будам дар видеои пешина. аз ҳамин сабаб тоҷикон танҳо барои кор ба Корея омадан наметавонанд ва агар ки омаданд, бояд ҳатман ки дар ягон донишгоҳҳои Корея супоранду баъд мисол кор кунанд мешавад, дар давоми ҳамон хонданашон кор кардан мешавад. реҷаи корӣ бошад одатан дар бисёр корхонаҳову донишгоҳҳо аз соати 9 саҳар то 5-6 бегаҳ мебошад. ва боз агар ки шумо аз реҷаи корӣ зиёдтар кор кунед, 1.5 маротиба ба шумо зиёд маблағ медиҳанд. дар Корея аз сабабе ки корхонаҳо зиёд ҳастанд, аз ҳамин сабаб боз корҳои шабона низ бисёранд ва албатта ки маоши корҳои шабона аз рӯзона дида баландтар аст. боз агар 1 сол кор кунед, 1 моҳи пули ойликатонро иловагӣ медиҳанд, яъне дар 1 сол 13 маротиба маош мегиред. агар 10 сол кор кунед, пули 10 ойликатонро медиҳанд. албатта ҳангоми ин маблағро медиҳанд ки шумо аз кор баромадед.
оили ки миёнаи солона дар Кореяи Ҷанубӣ $2500 мебошад. соати корӣ бошад соли 2021 тақрибан $8 барои корхонаҳое ки одатан мардум кор мекунанд муайян карда шудааст. кори шабона ё ки корҳои вазнин бошад, масалан кор дар саҳро, соати корӣ боз зиёдтар аст. ин буд дӯстони азиз маълумот оиди кор. умедвор ҳастам ки ба шумо писанд меояд ва боз оянда шумо дар бораи чӣ видео дидан мехоҳед ҳатман дар комментария нависед. боқӣ саломату сарбаланд дар паноҳи худо бошед.